мо имрӯз чорабинӣ варзишро ба муносибати рӯзи парчам миллӣ гузаронида истодем. Баъд варзишгарон хеле тайёрии хуб дидан ва мо ба ин чорабинии падару модаронро даъват кардем, барои чӣ ки онҳоам бинанд ки то ки фарзандониҳо бо чӣ хел машқро асуд карданд. Баъд дар машқи мо ҷеткундо, яъне асосгузори методи ҷеткундо Брюс Ли мебошад, ки ӯ на балки яккарба шарқиро меомӯзонд, балки тартибу рафтору меомӯзонд ба шогирдонаш. Ҳамин тариқ ман ҳам имрӯз ҳамин чорабиниро омӯхта истодам ба онҳо тартибу рафтор. Хонданияшон хеле хуб шуд. Ҳозир бо падару модарон ман яъне ҳамсӯҳбат шудам, онҳо хеле аз тарафи хуб гуфтанд ва дар куҷое ки иштирок накунанд, онҳо ҳаракат мекунанд, ҷои сазовори аввал гарданд ва чизе дар ин ҷо омӯхтанд, дар он ҷо албатта онҳо нишон медиҳанд, то ки дигарро ҳам мебинанд ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама хеле методи ҷиткундо ҳаст. ҷиткундо навъи варзиши якҳарбаи шарқӣ ки бештар ба самти солимгардонии наврасон равона шудааст. Дар Тоҷикистон Собир Мирзоев ягона мураббие мебошад ки бештар аз 20 сол аст аз ин сабт кӯдакону наврасонро таълим медиҳад. Ҳамасола бо роҳандозии як намоиши зебои варзишӣ маҳорату малакаи шогирдонро мавриди санҷиш қарор медиҳад, ки дар ин ҷараён падару модарони варзишгарон низ иштирок мекунанд. сол аз сол яъне талаботи ин чиз зиёд шуда истодааст. Баъд варзишгарон хеле худро насис мекунанд. Дар бисёр чорабиниҳо иштирок мекунем, яъне дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ берун аз ҷумҳурӣ иштирок мекунем. Мо аз синфи 1-2 қабул мекунем. Метавонанд хоҳишмандон биёянд ба машқи мо, бо машқ тамрин кунанд. Мо ҳамаро қабул мекунем. Барои чӣ? Барои он ки ҳама бояд бо варзиш машғул шаванд. Чӣ тавре ман гуфта будам, варзиш ин гарави саломатӣ аст. Ин умуман тартибу рафтор аст. Касе ки бо варзиш машғул шавад, вай одам худро дигаргун ҳис мекунад, бо одоб мешавад, яъне аз худ калонро эҳтиром мекунад, ҳурмат мекунад, маълимонро ҳурмат мекунад. Барои ман на балки ба онҳо якҳарбаи шарқиро дарс медиҳам, балки тартибу рафторон ба онҳо омӯхта истодаам. аз ҷиҳати ҷисмонӣ обутоб ёфтани насли наврас ба бунёди ҷомеаи солим таъсири бузург мерасонад. аз ҳамин лиҳоз мавҷуд будани чунин толораҳои варзишӣ ба нафъи кор хоҳад буд. Когда я сказал папе, что хочу тренироваться, мой папа привел меня в этот зал. Я очень рад, что в Таджикистане есть такие тренировочные залы. В будущем я хочу стать чемпионом и поднять флаг Таджикистана вверх. Мы делаем показательные выступления в честь ко дню рождения великого мастера Брюс Ли по методу Джиткундо. Я думаю, что родителям понравится наше выступление. Когда меня папа привел в этот зал, они поддерживали меня, чтобы я хорошо занимался и хорошо учился.
вобаста ба табъу завқ имрӯз кӯдакону наврасон ба намудҳои варзиши писандидаи худ машғул мешаванд. гарчанде риштаи ҷидкундо дар тоҷикистон умовият надорад, вале андак рӯ ба рушд мениҳад. من میخواهم چمپیون جهان شوم و پرچم تاجیکستان را بلند بردارم. Мне 8 лет. Я тренируюсь у моего папы Мирзоева Собира по методу Джиткундо. Мой папа тренер обучает нас самозащите, дисциплине, уважать старших, заниматься спортом и учиться хорошо. Я хочу стать как мой папа и в будущем стать чемпионом и поднять флаг Таджикистана высоко. чунон ки мебинем ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тамоми шароитро муҳайё кардааст барои ҷавонон, барои насли наврас. мо бояд падару модарон, волидайн кӯшиш кунем ки фарзандонро дар рӯҳи ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ тарбия кунем. чунон ки медонем ҷомеаи солим аз насли солим вобаста аст. чӣ қадаре ки толорҳои варзишӣ зиёд шуда бошад, ҳамон қадар насли наврас бар варзиш машғул мешавад. як ҷомеаи солим, як ҷомеаи пешрафтаро мо дар оянда мебинем. боварӣ дорем ки дар оянда ҳар яки инҳо варзишгар мешаванд, ба ватани худ хизмат мекунанд, ба миллати худ хизмат мекунанд. ҷидкундо дар ибтидо барои дифоъ аз худ дар муборизаи кӯча пешбинӣ шуда буд. техникаи ҷидкундо бисёри усулҳои санъати ҳарбӣ аз қабили ушу, финчун, тайчун, тегвандо, ҷиуҷитсу ва боксро дар бар мегирад ки омӯхтани ин риштаи варзиш барои ҷисман обутоб ёфтани наврасон нақши муассир мегузорад. машғул шудани варзишро дӯст медорам. Варзиш ба мо имконе диҳад ки мо худамонро хуб эҳсос кунем. саломатии мо ба машғул шудани варзиш вобаста аст. агар мо хоҳем ки саломату бардам бошем, пас мо бояд пайваста ба варзиш машғул шавем. дар баробари ин варзиш устоди мо фақат мегӯяд ки хуб хонед ва хуб рафтор кунед, корҳои хуб кунед.
нафаре ки бо варзиш машғул шавад ва саводи хуб дорад метавонад барои ватанаш хизмат кунад. Я очень рад, что в Таджикистане есть много залов, то, что они нам помогают для здоровья, и они нам помогут поднять флаг наверх. Я хочу, чтобы больше людей занимались спортом, чтобы укрепили иммунитет и стали хорошими. чун медонем ҳар як падару модар мехоҳад фарзандаш дар рӯҳияи солим ба воя расаду шахси комил бошад. дар ин самт бемуҳобо варзишу тарбияи ҷисмонӣ нақши муассир мегузоранд. ман хеле хурсанд ҳастам ки додарам дар тӯли 3 сол ки машқ мекунад ҳамаи нозукиҳои варзишро хеле хуб омӯхтааст ва ҳамаи ин машқҳое ки имрӯз нишон дода буд ӯ хеле хуб иҷро кард ва чӣ хеле ки мегӯянд варзиш ба саломатӣ хеле фоидаи хуб дорад ва дар маҷмӯъ ҳамаи варзишгароне ки имрӯз дар ин ҷо намоиши варзиширо нишон доданд хеле хуб маҳороти худро нишон доданд ва инчунин ман боварӣ дорам ки онҳо дар оянда варзишгари хеле хуб шуда номбардори ватани худ мешаванд. Когда первый раз он пришел, честно говоря, я даже не думал, что он научится вот этим делам, вот этим всяким упражнениям. Вот сейчас я сидел, смотрел, честно говоря, у меня немножко гордость такая, что действительно этот человек научил хорошо детей. Я даже не ожидал, что так дети... Хотя я тоже в молодости, тоже, как и Собиров Мирзо, тоже занимался вот этими карате, но не ожидал, что мой сын вот этому достигнет вот этих результатов. خوشبختانه امروز من همه مشق‌های خود را خوب اجرا کردم و سر این در آن است که هر روز مشق‌های دیگر من با دقت معلم را گوش می‌کردم و چند بار تکرار می‌کردم. شکستن غشت را از در یک لیمچه خم می‌انداختم و چند بار تکرار می‌کردم. همین طور ما شکستن غشت را آموختیم. мо чун ҳарсола ҳамин чорабиниро пеш мебарем, баъд дар ин чорабини албатта мо падару модаронро даъват мекунем, то ки онҳо шоҳид шаванд, бинанд фарзанди онҳо чӣ хел дигаргун шуданд, бо ин машқ тамрин карданд, пеш рафта истоданд, омӯхта истоданд. ҳозир мо мебинем бисёр навросон ҷавонон бо телефон бозӣ мекунанд, бисёр телефонҳои қимат мехаранд. ин оянда надорад. барои чӣ? Барои чӣ ки телефон майнаи сарро вайрон мекунад, чашмонро вайрон мекунад, одам хира мешавад бо чашмонаш. аз падар модаро хоҳиши калон дорам ки бигзор фарзандонашон ба толори варзиш биёранд, бо машқ тамрин кунанд, яъне машқро аз худ кунанд, бо машқ пеш раванд ва оянда сар миқдор дар ободии ватан яъне гузаронанд. Эти упражнения были сложными, но мы с напарниками сделали это. Когда родители наши смотрели, мы ждали, когда они будут хлопать нам, и мы рады, что родители пришли и начали смотреть. И нам нравится, когда родители смотрят на нас.
дар маҷмӯъ он амалу ҳаракат ва иҷроиши усулҳои гуногун ки наврасон нишон доданд бозгӯи маҳорати баланди онҳо мебошад ва ҳар кадоме аз ин варзишгарон оянда метавонанд ки муаррифгари тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон бошанд.